Ассалому алейкум бародарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайф да сурӯб ҳастам дар хизмати шумо. Имрӯз қарор дорум дар мошинбозори Душанбе ва беҳтарин мошино аст дар ин видео. Ҳама каса дастгиёра фаромӯш намекунем, лайкора бизанед, як ҷой барода бишинен, навора то охира тамошо мекунем. Он нафарое ки мехоҳанд граница рафта биёянд бо нархҳои арзон ва мошинҳои комфорт қатъӣ, акай Рӯзиқул дар хизмати шумо ҳастай. Бинед ки чанд подписчики мо клиентҳои ҳамин бародар рафтанд ва чӣ тавсияҳо додагиянд ки шумо метавонед бе ягон камли рафта ба граница биёед. Номрош Салом алейкум мардуми заҳматкаш Ӯзбекистон, Тоҷикистон, граница маҳкам мага ин ака гавдан чӣ хел гузашт? 100%. Просто камтар очередь ай. Узбек, тоҷик, киргиз, қазоқ ҳама ба очередь мегузаранд тамом. Ягон дар рӯи экран ҳастай, занг бизанед 24 соат дар хизмати шумо аст ва номи Автолайф гап занем бо арзонанӣ мекунад. Ва он нафарое ки мехоҳанд бо рӯи худашонро айрасия ба Тоҷикистон равон кунанд, акаи Бахтиёр ва акаи Абдуҷаббор аст. Ин бародаро зиёда 10-15 сол мешавад ки дар ҳамин самт кор мекунанд. Бе камли бо рӯи шуморо ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон миёра. Ва инчунин чухолҳои беҳтарин палатка, полик, аксессуар барои мошинои шумо худтон медонед дар куҷое. Ҳатман ба Автолайф биё ту ба Автолайф пулуд намешавад. Мошина фасон бики, душман бина кина кайф. Мошина хариди ҳатман биё дар уҷа фасонаш мекунем, баъд бибараш. Саломат бошен. Худованд меҳрабон ҳаматан нигоҳбон бошанд, бародаре ки дур аз ватан ҳастен. Ҳамин шумо ҳастен ки мисол мо ҳам мисол кор мекунем ва ҳамеша дуогӯ ҳастем ки бо дасти пир, бо сари баланд ба назди падару модар барбигардем, беҳтарин мошиноро бием бихарем, дар ватани азизмон дигар кор кунем, фаъолият кунем, бихирем, бигардем. Саломат бошен, ҳама худтона эҳтиёт кунен. Худованд меҳрабон, нигоҳбон томоша. Марамат ина Мерседес сечка бародаро 99 сол аён. Объёми 2.3 қатъи бензин Америка. Хоб ҳуҷҷат танировкаш ҳаст. ҳозир ҳама ҷо шахшу ба навор мегирам. Тамошо кунен. Тозака сечка. Элеганс. Ина салонаш. Салонаш малошни будааст. Хоб 234 000 пробег. Автомат, 4 дараш электропакет. Хоб люк, кондиционер ҳамаш қоидави. Эге хафам бинем. 80 000. 80 000. нархша 80 000 мега. номероя кара мемонам, занг бизанед, муомила мешава бо бародаро. «93 655 21 01». занг бизанед, якабо барои шуморо бештар маълумот метавад. вариантҳои алиш дорем, фақат сум вариантҳои алишам ҳаст. BMW 60 2004 солай бародаро, объёми диққати бензинай. ҳозир ҳама ҷо шахшу ба навор мегирам, тамошо кунем. касои да маъқул мешавад, номерои ака ҳаст, занг бизанед, муомила мешава бо. нархашам дастрас 4 та балони нав. хоб салоншам як бинед. ина салонаш мултирул автомат, кондиционер кор мекуну хане. хоб люк, сиденёш латаги будааст, кӯжа нест. ҳуҷҷатош чанд хай гуфтӣ? ҳуҷҷатош тамом шуда. чанд сума ками нархи ҳамин 85 000 мега бо савдо мешава. номерои телефон табуга камонем 93 399 79 78. занг мезанед, якабо барои шуморо бештар маълумот метавад. خریداری کنکریت نباشه و یکم سو معامله نه میشه. بگذاری بابای حاجی. هیچ گپ نداره. مرامت کی اسپورتاژ بردارو سالش 2012 سال объеми دقتی. خب از هم اجور شخص با نور میگیرم تماشا میکنیم 6 ماه دیگه اوجاتوش بنزین خلیه 4 تا بالون حالتش بگیم یک 85% است
4WD салон шамак бинен. خب автомат D+ 4 дараш электропакет. خب монитори радноӣ дора, кондитсионер ҳамаш қоидави кор мекунад. Як хафо ҳам бинед. ё мошинчои бад нест, мошинчои хушро баландак мисол ҳама ҷиҳата сӯза. номерушона мемонум, занг мезанем ба ударҷону касои да махкул мешава. خب معامله میشه. نقش چند تا گفتی سوار؟ 110,000 سومونی معامله میشه. با خریداری کانکریت نباشه معامله داره. با نمرش 987 46 47 47 خب 907 51 47 47 زنگ میزنین با برای شما بیشتر معلومات میدم. یک خچیبه که ارزون دیگه گفتیم تو نواردارو 94 سال объем 1.6 خطی совсем балнош новай на чашка пашкош мега варид парид надоран созай мега боша мебинем ёкнен тозаҳай Найшам, чашкош, соус. Гази таблетка дора? Запаска. Бензини холи будай. Нақибош як бинен. Нақибош ручной. Хоб ё бе кондитсионер мешам, ва ҷои кондитсионер лук доран ё 4 та дарош ручной, коробкаш, механик, на салонаш. 240,000 пробег дора. Чанд тафтис чака? 28,000 با معامله میشوه؟ فقط سوم وارنتی علیش؟ فقط سوم. نمرو تا بگو که 93 477 44 45 اینا مرا زنگ زنه که با معامله میشوه. کارولا باردارو 2004 سال на Европа объем 1.6 خطی نه سسن بالنوش از میبینیم شاینا یا салон шабинен салон шам тозакай краска шам зури бад ягон ҷо задаги хиркадаги ягон сарапина надорад тозак на хибо шабинен ақибо шам электропакет будай ёкнен чӣ тозакай мошин 4 تا электропакет, мултирул, яктарафа, коробкаш, механик, кондитсионер ҳамаш кор мекунам мега. Я салон шабинен чӣ тозак. номро амия яка? 994 25 69. Чанд тафтес яка? 55,000 бо муомила мешава. Фақат сум вариант ялиш. Фақат сум хати, я? Я занг занен чах-чах кана када. Opel хачибек бардаро 94 соли голландский инжекторный як тамошо мекунем. нархи арзон хати мемонем ша. Хоб 25 мешидаги шай мега ака. як салон шабинем. ё чхалакош чех шуру. як бошам ягнем. Машина краска кадаги, краска шам зури бад. ина با نرخش ارزنده میش محکم ده نه در روی پیش الکتروپاکت коробкаш механик 196,000 пробег نیوک نه سسن زور ای 25 میشیدگی شاید نکه نه 10 مویدگه حجت دارم میگه نمرو تبگو اکه 38 248 اگر بتونه واتساپ دانایسیم باردارو و چاق کنیستم خونده اوانت باردارو 2014 سال объем 1.6 اینا یک تماشا میکنیم خب سسین بالون شبینین دیسکاکا زور بسکیلچوی دوستوب داره یا سالونش هم میبینیم یا سالونش کожний салон будай
бошам бинед. Краскаш зур ягон ҷош хеле задагӣ хиркадагӣ чӣ надора. Электропакет, салонш тозаҳак. Ду дар пеш без ключҳои доступ дора гуфтем. Электропакетай, мултирул. Хоб старстоп дора, монитор, коробка, автомат, кожни салон, потолок, мотолок ҳама чотка. Чанд тафтес якайра? 110,000 бо муомила мешавад. Фақат сум варианти алиш. Фақат сум қайд. Номро табгака. 902 88 75 44. Ина маромад занг зена када бо муомила мешавад. Opel Sedan бародаро, ина 99 сол будаи 1.6. Хоб, як тамошо кунед. Состояние балоноша, солона, ҳуҷҷат, утилизация ҳама чӣ дора. Ана, ина салонша бинед. Салонш тоза. Краскаш ҳам соз, ягон ҷош лишни сарап ина надора. Балонош 70%. Дарои ақибиш ручной. Нята чёш наудай. Чорта дараш механикай ручной, коробкаш механик. Я салонаш 288,000 пробег. چند هفته است یکایره؟ 36,000 با مومیلا میشن. نورو تاوگاکا نورو تاکا 989 14 79 46. نه مرامت زنگ زنه کده با مومیلا میشوه. سالانه حجت اوتیلیزاسیا همه چی داره. 99 سال 1.6